дуруд бинандаи азиз, шуморо ба тамошои нашри навбати интеллект шоу даъват мекунам. Умедворам ки ҷолиб аст. Умедворам ки боз як тими дигар ки ба ҳайати интеллект шоу пайваст имрӯз барои шумо муаррифӣ мешавад. ин тим ном дорад донишвар ва оли баъдтар мо бо аъзоёни ин тим ошно мешавем. умедвор ҳастам ки дар мавсими нав бозии хубро ба намоиш хоҳанд гузошт. хуб, ман самимона изҳори сипос мекунам ба муаллифони саволҳо, самимона изҳори сипос мекунам ба роҳбарияти муассисаҳои таълимӣ, коргоҳҳо, вазоратхонаҳо, кумитаҳо ва ташкилот барои ҷавоб додан ба мактуби расмӣ, хуб барои сафарбар намудани гурӯҳҳо барои иштирок дар бозии зеҳнии интеллект шоу. Ва умедвор ҳастам ки мо якҷоя бо кӯмаку дастгириҳои шумо ҳамин гуна як клуби дӯстдорони бозиҳои зеҳниро месозем ва кӯшиш мекунем ки дар таблиғи илму донишу маърифат камакакам бошад самгузор бошем. ва ман самимона изҳори сипос мекунам барои ҳамаи онҳое ки тасмим доранд ки иштирок кунанд ва аллакай номнавис шуданд ва интизори рӯзи бозишон ҳастанд. хуб, ба муаллифони саволҳо низ изҳори сипос мекунем. шумо метавонед ҳамин гуна фаъол бошен ва саволҳои ҷолибро барои барномаи мо бифиристен. хуб, бинандаи азиз, дар мавсими нав бори аввал ба ин мизи гирд нишастанд, сари ин мизи гирд ҷамъ омаданд тими донишвар дар ҳайати зерин: шаҳриёр Назиров, Абдуқодир Ҷобиров, Сироҷиддин Хуҷамқулов, Муҳсин Қурбонзода, Мулловоси Каримов ва капитани команда Абдурасул Самадов. хуб, Абдурасул, марҳамат, чанд дақиқа ё чанд сония дурусттараш дар ихтиёри шумо хоҳад буд. аз кӯтоҳ как мегӯед ки аз киҳо иборат аст тими шумо? намояндаҳои кадом касбу кору ихтисос ё шояд донишҷӯён, намедонам. хуб, чӣ хел ҷамъ шудем ва омодагиҳо чӣ хел аст? ташаккури зиёд. аввалан мо миннатдории худро ба муассисаи давлатии телевизиони Сафина мерасонем барои даъват намудан ба ин барномаи интеллект шоу. дастаҳои шахсоне ки дар ин гурӯҳ шомил мешаванд иборатанд аз Шаҳриёр Назиров аз факултети Осиё ва Аврупо, Абдуқодир Ҷобиров аз факултети филология, Сироҷиддин Хуҷамқулов аз кафедраи умуми донишгоҳии забони хориҷӣ, забони олмонӣ ва фаронсавӣ, Муҳсин Қурбонзода аз факултети физика, Мулловоси Каримов аз факултети химия ва худи ман аз факултети химия Самадов Абдурасул. беҳтарин, ташаккур мегӯям бачаҳо. хуб, ин намояндаҳои қариб ки ҳама ихтисосҳо, касбҳо, факултаҳо инҷо ҳастанд ва кӯшиш кунед ки бозӣ ҷолиб бошад. албатта барои ин бозӣ масалан дар як шаб ё ду шаб ё намедонам як моҳ тайёр шудан шояд имкон надорад. яъне вақте ки мегӯем мо тайёр шудем, ин ба он маъни аст ки мо чандин сол аст ки ба бозиҳои зеҳнӣ таваҷҷӯҳ дорем, яъне ба ҳамин маънӣ метавонад фақат бошад. хуб, инҷо баъзе саволҳое аст ки шумо ба он шояд ҷавоб намеёбед, баъзе саволҳое аст ки хеле душвор ҳастанд, баъзе саволҳое аст ки бисёр осон ҳастанд, вале шумо ҷавобро фаромӯш мекунед. ин гуна ҳолатҳо рух медиҳад. надонистан ё беҷавоб мондани кадом савол ба маънии надоштани дониш нест ҳеҷ вақт. ина шумо ҳам хуб фаҳмед ва умедворам ки бинандаҳои мо ҳам хуб мефаҳманд. ин бозӣ аст ва мо мехоҳем ки ҳам вақтро хуш гузаронем ва ҳам аз ин ҷо чизе барои худамон бигирем. мақсади бозӣ ҳамин аст ки мо ҳатто дар ҳоли ҷавобро надонистан мо баъзе чизҳоро барои худамон мегирем. ба ҳар сурат ҳар бозӣ 6-7-8 савол бо ҷавобаш мо дар дафтари хотираҳо қайд мекунем, ба худамон мегирем ва ин бисёр муҳим аст. хуб, барои шумо муваффақият мехоҳам. марҳамат, ман қоидаҳои бозиро кӯтоҳ баротон мефаҳмонам. 1 дақиқаи вақт ҷудо мешавад барои саволҳо. шумо саволҳо вақте ки пешниҳод мешаванд шумо бинависен. 6 нафар ҳастен, ҳатто нимҷумлаӣ метавонед бинависен, то хуб зарурат ба такрори бештар набошад. 1 дақиқа вақт иловагӣ дорен ки метавонед онро бо салоҳдиди худ истифода барен. қоидаи аз ҳама асосии бозӣ ҳамин аст ки ҷавобҳои қисман дуруст ҳамчун ҷавоби нодуруст қабул мешаванд. барои ҳамин шумо кӯшиш кунед ки ҷавоботон максимум дуруст бошад. хуб, барои шумо муваффақият мехоҳам. марҳамат, рақами саволи навбатиро маълум кунед.
саволи рақами 3 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. соли 1960 шаҳри Люнебурги Олмон, онҷо як радиостансия пайдо шуд ки ҳанӯз иҷозати фаъолиятро надошт ва ҳар бегоҳ рӯзҳои корӣ як маълумоти бисёр муҳимро барои як гурӯҳи алоҳидаи мардум пешниҳод мекард. агар он вақт шабакаҳои иҷтимоӣ мебуданд, шояд зарурат ба таъсиси ин мавҷ набуд, зеро ки ҳамин корро ҳоло мо мушоҳида мекунем ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ мардум анҷом медиҳанд. мардум ин корро анҷом медиҳанд, аз ҳамдигар мепурсанд, иҷро мекунанд, анҷом медиҳанд. аммо он вақт ки ин чиз набуд, ин радиостансие ки ғайриқонунӣ фаъолият мекард, ҳар бегоҳ рӯзҳои корӣ ҳамон маълумотро пешниҳод мекард ва мардуми бисёр он маълумотро интизор мешуданд. хуб, хоса фаъолияти ин стансия дер давом накард. шумо фақат гӯед ки ҳар бегоҳ чӣ маълумотро пешниҳод мекард, он ки бисёр муҳим буд барои як гурӯҳи алоҳидаи мардум? савол фаҳмо аст? марамат, 1 дақиқа вақт доред, фикр кунед. баланд бегоҳ фақат бегоҳ як гурӯҳи дар чӣ мегӯям охи шабакаҳои иҷтимоӣ ин корро иҷро мекунанд. ба чӣ вобаста аст? Ба вобаста нест ки масалан Германия дар он вақт ду тақсим иштирокӣ буд ё та уҷа як девори буд байни масалан ғайриқонунӣ 1960 сомонаҳои иҷтимоӣ чӣ корро ҳозир иҷро мекунанд? зодурӯзро табрик кардан, зодурӯзро табрик кардан, хабар расонид ки ки зодурӯз дорад. беҳтарин ҷавоб. рӯзҳои таърихӣ шояд рӯзҳои корӣ рӯзҳои корӣ ва маълумот медодаст. яъне рӯзи корӣ ҷаксаяки сомона ғайриқонунӣ дар рӯз давом накард. маълумот ки ҳамон кадом хабари муҳимро пахш мекард? маълумот дар бораи чӣ? як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марамат, сардори даста, кӣ ба савол ҷавоб медиҳад? ба ин савол дастаи мо тасмим гирифт ки Абдуқодир Ҷобиров ҷавоб медиҳад. марамат, ба назари мо шояд зодурӯзро эълон мекарданд ки имрӯз зодурӯз дорад. барои як доираи муайян гуфтем ки бисёр маълумоти муҳим аст. ҳама шояд ба ин маълумот таваҷҷӯҳ намекард, зеро ки зарурат шояд надошт. вале як гурӯҳҳои алоҳидаи мардум, мардҳо ва занҳо, ба ин маълумот аҳамият медоданд, таваҷҷӯҳ мекарданд. масалан, ман бисёр мехостам ки ҳар бегоҳ ҳамин гуна маълумот пешниҳод шавад. ман шахсан гӯш мекардам, барои ки барои ман бисёр муҳим аст, барои он ки ба манам баъзан ин гуна ҳолатҳо рӯбарӯ мешавад ки мушкилӣ мекашем барои пайдо кардани ҳамон маълумот. бисёр мушкилӣ мекашем. як чира пурсем ки ҳамин ҳоло ҳам дар масалан шабакаҳои иҷтимоӣ гуфтед ё дар масалан телевизионҳои баъзеҳо ҳамин гуна маълумотро пешниҳод мекунанд. бале, бошад ё не? баъзеҳо мепурсанд, бале, баъзеҳо ин маълумотро дар ихтиёри мардум дар шабакаҳои иҷтимоӣ мегузоранд. ин гурӯҳ кадом синну солро дар бар мегирифт? албатта сину соли аз 18, 19, 20, 25 боло. яъне маълумот барои онҳо ҷолиб буд. марамат, чӣ ҷавоба қабул кунем? шумо ним ҷавоб доштед аллакай? ним ҷавоб ки дар бораи ягон ҷашнҳо бошад. онро қабул кунем ё ки чӣ хел? бигзор ҳамин бошад ҷавоб. иду ҷашнҳову зодрӯзҳову ҳар чиз дигар. хуб, ҷавоби шумо қабул аст? кадоми шумо оиладор фарзанддор ҳастед? ягон нафар? ки ба ошон эълон мекард. хуб, вазифаҳои хонагиро аз китобҳои мактабӣ ҷавобоша эълон мекарданд. яъне ба воситаи он радиостансия вазифаи хонагиро анҷом медоданд. масалан, оли фарзандони мо агар кадом вазифаи хонагир аз геометрия, алгебра пурсанд, мо намедонем ҳамина, барое ки ман барои чӣ гуфтам ки аз соли 94 то имсол хеле вақти мадид аст. яъне вақти ман соли 94 мактаба хатм кардам ва ман баъзе мисолҳо масъалаҳои масалан фарзандора ҳамроҳшон ҳал карда наметавонам, барое ки фаромӯш кардам. хуб, хулоса ин радиостансия ҳамин маълумотро пешниҳод мекард. яъне ҳар бегоҳ барои сабук шудани кори падару модарон
аз китобҳои гуногун, мавзӯъҳои гуногун, мисолу масъалаҳои гуногун ҳал мекарданд ва кори онҳоро осон мекарданд. саволи рақами 2 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. нафаре ки фикр мекунад ки бе дигарон ҳам метавонад муваффақ шавад ва ба чизе даст биёбад, сахт хато мекунад. ба назари шумо аз рӯи гуфти Ларош Фуко кӣ аз нафари аввалӣ дида зиёдтар хато мекунад? савол фаҳмо аст? такрор мекунам. нафаре ки фикр мекунад ки бе дигарон ҳам метавонад муваффақ шавад ва ба чизе даст биёбад, сахт хато мекунад. ба назари шумо Ларош Фуко киро гуфта буд ки зиёдтар аз нафари аввалӣ хато мекунад? нафаре ки нав гуфтем зиёдтар аз ӯ ҳатто хато мекунад. Кӣ ба назари Ларош Фуко зиёдтар аз нафари аввалӣ хато мекунад? хуб, умедворам ки савол фаҳмо аст. Марамад 1 дақиқа вақт доред, фикр кунед. нафаре ки фикр мекунад ки бе ёри ягон кас муваффақ мешад, сахт хато. Ларош Фуко гуфта будаст ки ин аз ҳама хатои бузург ба ҳамон нафар мекунад ки якон кор намекунад. фикри ман Я фикр мекунам хатои бузург ҳамон одам мекунад ки чи хатои пешинаи одам ҳам мебинад ва ислоҳш намекунад, дар худаш ҳам хато дорад. Ёки кани як гап зана нафари пешина хатоиро дар сахт хато мекунад нафаре ки фикр мекунад бе дигарон ба муваффақ дигарон мешавад. муваффақ мешавад. хато мекунад. ин бо гуфтааст ки не аммо чӣ гуфт нафаре ки фикр мекунад чи бе дигарон муваффақ мешавад, сахт хато мекунад. ин кас гуфта будаст ки Ларош ки Фуко аввалин дида бисёр хато мекунад. нафаре ки фикр мекунад 1 дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. Марамад Сардори даста кӣ ба савол ҷавоб медиҳад? ба ин савол Шаҳрёр Назиров ҷавоб медиҳад. Марамад Шаҳрёр. ба фикри мо дастаи мо ба чунин хулоса омадем ки нафаре ки сахт хато мекунад нисбат ба оне ки аввал бале бёри дигарро яъне нафари аввал ки фикр мекунад ки бе дигарон ҳам метавонад сахт хато мекунад. бале аммо ба андешаи Ларош Фуко ин нафар аз нафари аввалӣ дида зиёдтар хато мекунад. Кадом нафар? ин ҳамон нафаре аст ки фикр мекунад ки нафари аввалӣ хато мекунад. нафари аввалӣ хато мекунад. яъне нафари аввали вақте ки мегӯяд ки бе дигаронам метавонад, ӯ хато мекунад. ҳамин тавр? не шумо нафаҳмед. яъне ин ҳамон нафаре аст ки фикр мекунад ки нафари аввалӣ муваффақ намешавад. нафари аввалӣ муваффақ намешавад. яъне нафаре ки фикр мекунад ки бе дигарон метавонад муваффақ намешавад. хел ҳамун нафари гурӯҳи дуюме ки фикр мекунад ки ҳамун гурӯҳи аввала худашон мақсад ҳамун гурӯҳи аввала хато мекунанд, ҳамин гурӯҳи дуюм фикрашон хато аст. яъне онҳо хато мекунанд ки дигарро танҳо бе кӯмаки дигарон муваффақ шуданро онҳо хато нефаҳмо. дар савол буд ки онҳо хато мекунанд. дар савол буд ки онҳо хато мекунанд. шумо гурӯҳи дуюм биёбед ки гурӯҳи дуюм киё ҳастанд? не гурӯҳи дуюм ҳамун гурӯҳе ҳастанд ки фикр мекунанд ки гурӯҳи якум хато мекунанд. фаҳмо. яъне ақидаи хуб, бар сурат ҷавобе ки ман интизорам ин ҷавоб набуд, нодуруст аст. як чизи бисёр осона гуфтааст Ларош Фуко ва таваҷҷӯҳ кунед чӣ гуфтааст. гуфтааст нафаре ки фикр мекунад ки бе дигарон метавонад хато мекунад ва аз ӯ зиёдтар хато мекунад нафаре ки фикр мекунад ки дигарро бе ӯ наметавонанд. фаҳмо?
ина мегӯяд як андешаи бисёр сода аст. баъзеҳо фикр мекунанд ки тамом ҳамин кор бе онҳо намешавад. тамом яъне онҳо зиёдтар хато мекунанд аз нафарони аввалӣ, нафароне ки фикр мекунанд ки бе дигарон ҳам метавонанд бошанду намедунам. хуб ба ҳар сурат як андешаи хеле сода ва хеле аз нигоҳи вазну маънӣ вазнин. саволи рақами 5. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. мо ин саволи навбатиам бисёр монанд аст ба саволи дуюм, вале тахмин мекунам ки ҷолиб аст. инҷо як андешаи шопенгауэр шумо бояд то охир биёбен. ӯ гуфтааст ки ҳамон корро кардан ба ин маънӣ аст ки шумо яъне ҳуқуқҳои худро камтар ва уҳдадории худро 2 карат бештар мекунед. яъне бо анҷом додани ҳамон кор шумо ними ҳуқуқҳои худро кам ва уҳдадории худро 2 карат зиёдтар мекунед. яъне 2 карат зиёдтар уҳдадориро акнун ба дӯш мегирин ва ҳуқуқҳоятон яъне коҳиш меёбанд бо анҷом додани ҳамон кор. кадом кор? чӣ дар назар дошта шудааст? яъне шопенгауэр чиро дар назар дорад? марҳамат фикр кунед. ним баробар худ кам мешавад. ними ҳуқуқ да ягон кас мети ягон кас мегирад. ба фамилияи наздиктариш ҳама виладор шудан. ҳуқуқ вақте ки мисол накуҷа ҳуқуқ кам намешавад. артур шопенгауэр файласуф буд ба фикрам ба чизи динем бо варианта пешниҳод кун ба уҷа боруша намеандозам оиладор шуда шояд ягон вазифа гирифта. не вазифа мансаб ин бача да чӣ кан бо дар давоми савол дар давоми баҳс бо ягон чизи нав тавлид меша. ки муҳсин ҷавоб метиҳад. оиладор шудан. муҳтарам ровӣ вақти мо тамом шуда вақти логин бар вақте бо чӣ пешниҳод доштанаш мумкина? оиладор шудан уҳдадорӣ 2 маротиба зиёд мешавад. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марҳамат сардори даста кӣ ба савол ҷавоб медиҳад? ба ин савол муҳсин қурбонзода ҷавоб медиҳад. мо ба хулосае омадем ки ҳамин амале ки анҷом медиҳӣ ва 2 карат уҳдадорӣ зиёд шуда ҳуқуқ ним баробар кам мешавад, ин ба хулосаи мо оиладоршавӣ мебошад. оиладоршавӣ? оиладоршавӣ. хуб ки ина муҳсин шумо худатон фикр кардед? шумо оиладор ҳастед? не оиладор нестем. ки аст аз гурӯҳи шумо оиладор? ҳастанд якчанд нафар оиладор ҳастанд. киҳо оиладор ҳастанд ки шарм медоранд даст бардоранд? кане як бор биё бинем ки ки оиладор аст. ягон кас ҳастанд оиладорҳо ҳастанд. оиладорҳо ҳастанд лекин ба савол ҷавобро як нафаре пешниҳод мекунад ки муҷаррад аст. ҳаминтавр? бале. хуб оиладорӣ 2 карат бештар кардани масъулият ва уҳдадорӣ. ҳаминтавр? бале. хуб бояд гӯям ки муҳсин шумо аллакай ба оиладорӣ тайёр ҳастед, барое ки ҷавобтон дуруст аст. саволи рақами 11. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. соли 1911 ин навишта
нашр шуда буд ки дар баъзе муассисаҳои фарҳангии Аргентина ҳамон корро анҷом додан он қадар кори хуб ҳисоб намешуд ва махсусан занҳо бояд ки ҳамон корро анҷом намедоданд. ба он кор мардҳо метавонистанд машғул шуданд, ин корро мардҳо метавонистанд ки анҷом бидиҳанд, аммо занҳо на. хуб, ба ҳамин мазмун, яъне ҳамон кор, номи як асари Людмила Гурченко ҳам ҳаст ки соли 1987 нашр кардааст. шумо гӯед ки инҷо гап дар бораи киҳо меравад, яъне кадом корро дар яке аз муассисаҳои фарҳангӣ занҳо бояд анҷом намедоданд. яъне ин корро мардҳо метавонистанд бикунанд. масалан, ҳоло ин корро ҳам занҳо ва ҳам мардҳо анҷом медиҳанд. аммо он вақт ҳамин гуна қабул шуда буд ки хуб набуд ки занҳо ин корро анҷом диҳанд. занҳо анҷом намедоданд. ёдрас мешавам ки инҷо дар бораи аввали солҳои 1900-1911 меравад. ва Гурченко, Людмила Гурченко як ҳамин гуна китоб дорад бо ҳамин ном айнан ки соли 1987 интишор шудааст. гап дар бораи кадом кор меравад? гап дар бораи чӣ кор меравад? марҳамат, як дақиқа вақт доред, фикр кунед. асари Гурченко дар муассисаи фарҳангӣ эҷро кардан мувофиқ набуд ба занҳо. мумкин ин рақс бошад? дар Аргентина муассисаи фарҳангӣ дар муассисаи фарҳангӣ иҷрои кор кори кардан. занҳо дуруст набуд. хуб набуд. мафҳум ки манъам набудаю не ки иҷро накунад хубтар будааст. лекин мардҳо иҷро карда метавонистанд. чиро иҷро кардам? кадом муассисаи фарҳангӣ нақш офаридан, сароидан нақш офаридан, нақш офаридан, яъне ки рақс кардан. ҳамхеле китобо аст ба намуди певец, танцор. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марҳамат, сардори даста кӣ ба савол ҷавоб медиҳад? ман фикр мекунам ки дар он даврҳо шояд рақсидан иҷозат набуд барои занҳо. рақсидан иҷозат набуд. ва ӯ китобе ки Гурченко ҳам навиштааст, рақсидан ном дошт, ҳамин тавр? ё рақс шояд ном дошт? шояд. ва ҳоли масалан занҳо ва мардҳо дар муассисаҳои фарҳангӣ гуфтем, шумо толорҳои консертиро дар назар доред, не? муассисаи фарҳангӣ метавонад масалан театр бошад, метавонад намедонам кадом як толорҳо бошад, рақсӣ бошад, намедонам кадом як мактабҳои мусиқӣ, театрҳо ва мисли ин. хуб, ҷавоби шумо рақс аст. бале. ин ҷавоба мо қабул мекунем. ҷавоба қабул мекунем. ва ман бояд гӯям ки ҷавобтон дуруст нест. шумо тамошо мекунед ки баъзе ҳунармандон масалан махсусан дар Русия вақте ки аз дунё мегузаранд, чӣ тарз онҳо ба роҳи охир гусел мешаванд? бо кадом чӣ кор мекунанд? бо чӣ гусел мекунанд онҳоро? мухлисон ҷамъ мешаванд вақти хайру хуш, бо чӣ гусел мекунанд онҳоро? як намуд мусиқӣ менавозанд. вақте ки дар театр шумо тамошо мекунед, намоишномаро тамом мешавад, чӣ мешавад? кафкӯбӣ мешавад. буханам он вақт фикр мекарданд ки дар кафкӯбӣ фақат мардҳо бояд каф бикӯбанд, занҳо не. ҳамин тавр акнун он вақт қабул шуда буд. ва хуб, китобе ки инҷо Гурченко ҳам навишта буд, ҳамин гуна ном дошт «Аплодисменти» ва соли 1987 нашр шуда буд. яъне дар ин бора назарҳо зиёд аст ва баъзе фактҳои аҷоибам вобаста ба кафкӯбӣ ёфтан мумкин аст. ва махсусан ҳамин чизам бисёр аҷоиб аст ки нафароне ки як умр дар саҳна буданд, онҳоро бо кафкӯбӣ гусел мекунанд. ва ин як чизе масалан дар Русия бисёр маъмул аст ва қабул шудааст.
саволи рақами 1 ин саволро барои мо мухлиси фикр мекунам бисёр фаъоли мо Фаррух Валиев аз ноҳияи Темурмалик барои мо фиристода. Ман саймона изҳори ташаккур мекунам ба Фаррух Валиев ва ҳар ҳафта ками кам 4 савол 5 савол барои мо мефиристанд ва мо ҳам хеле сахтгирӣ мекунем ва аз миёни 4-5 савол 1 ё 2 саволи онҳоро барои гурӯҳҳо пешниҳод мекунем. Ва ин дафъа он кас дар бораи як орден навиштанд ки дар Иттиҳоди Шӯравӣ буд ва ин орден воқеан соли 1943 таъсис ёфта буд. Яъне бори аввал соли 44 тақдим шуд, маротибаи охир соли 45 тақдим шудааст ва ҳамагӣ мегӯянд ки шояд 20 нафар соҳиби ин орден шуда буданд. Ва аҷоиби ин буд ки ин орден аз тиллову нуқраву платинаву рубину бриллианту ҳамин чизҳо дошт. Хуб ва ҳоле дар осорхонаҳо намунаи онро гузоштаанд. намунаш ҳаст ва худи ҳамон орден ки инқадар маводи қиматбаҳо дорад дар ҷои дигар нигаҳдорӣ мешавад. шумо баъди як дақиқа гӯед ки чӣ орден аст ин? умедворам савол фаҳмо буд. як дақиқа вақт марамат фикр кунед. орден дар ҷанги бузурги ватанида буд. 44-45 ордени қаҳрамони Иттиҳоди Шӯравӣ набуд. 20 нафар. 20 нафар гирифтагӣ ва 45 охирон буд. 2 сол пай ҳам 20 нафар. дар замони Иттиҳоди Шӯравӣ ёки дар ҳамин Иттиҳоди Шӯравӣ медоданд. мақсад агар дар замонаш боша дигар давлатҳо мумкин дода мешад. яке агар дар Иттиҳоди Шӯравӣ медоданд кадом орденҳо аст дар Иттиҳоди Шӯравӣ? ситораи тиллоӣ бо қаҳрамони Иттиҳоди Шӯравӣ ки бисёр 54 кас фақат Тоҷикистон 54 20 нафар ҳамагӣ. ин шуд 3 кара. фикр кунед. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марҳамат, сардори даста кӣ ба савол ҷавоб медиҳад? агар имконият бошад камтарак равшанӣ меандохтед вобаста ба ин ҳамин савол. орден бисёр қимат ҳам ҳаст ба хотире ки гуфтем яъне ки як вазни умумияш қариб 80 грамм аст. яъне ҳамин орденро Иттиҳоди Шӯравӣ медод? бале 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 дар замони Шӯравӣ таъсис ёфтааст. моҳи ноябри соли 43 бори аввал соли 44 тақдим мешавад ва моҳи сентябри соли 45 охирин маротиба тақдим мешавад ва тамом. умуман 78 грамм вазн дошт ва масалан як 2 грамм тилло дошт, як 40 чанд грамм платина, хуб нуқра дошта чанд грамм, хуб баъд рубини 25 карата, бриллиант, хулоса аз металлои аз маводи қиматбаҳо яъне таркиб ёфта буд. барои ҳамин арзишаш бисёр қиматам аст. чӣ орден аст он ки ҳудуди 20 кас гирифтанд ва як нафар баъди марг ва 19 нафари дигар агар хато накунам яъне ки онро дар зиндагӣ ба даст оварданд. хуб гап дар бораи кадом орден меравад? шояд ин қаҳрамони Иттиҳоди Шӯравӣ ба ҳамин ном ордени қаҳрамони Иттиҳоди Шӯравӣ. бале. ҳамин ҷавоба қабул кунам. ордени қаҳрамони Иттиҳоди Шӯравӣ. қаҳрамони Иттиҳоди Шӯравӣ. хуб баъд бо вариантҳои дигар ҳам дорем. мо иваз мекунем варианти пешниҳод кардагимона шояд барои ордени ғалаба бошад. ордени ғалаба буд. медали ғалаба ё ордени ғалаба? орден барои ғалаба. ордени ғалаба, победа яъне ба русӣ. ҳамин тавр? шояд. хуб кадом ҷавоба қабул кунем? ордени қаҳрамони Иттиҳоди Шӯравӣ ё ордени ғалаба ё победа ки шумо маротибаи дуюм гуфтед аллакай. ин варианти дуюмтон буд. охирон варианти мо ҳамин ордени ғалаба. ордени ғалаба. хуб
шумо гуфтед қаҳрамони иттиҳоди шӯравӣ гуфтен, пешниҳод карден, вале гирифтед ин ҷавобро иваз кардед ва маротибаи дуюм гуфтем ки қабул кунем ордени ғалабаро, победаро ва бо ҳамин коратон шумо як холи дигар иловагӣ гирифтен. Табрик, ҷавоб дуруст аст. ин охирам ин ҳамун ордени победа аст. саволи рақами 9. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. як муаллими афроамрикоӣ аз яке аз минтақаҳои наздик ба Вашингтон аз фани математика дарс мегузашт ва усули дарсгузарии ӯ бисёр аҷоиб буд ва намонанд ба усули дарсгузарии муаллимони дигари математика буд. хуб, аммо барои бачаҳо маъқул буд ва ҷавонон, наврасони мактабӣ бо ин роҳ ҳатто дарсҳоеро хубтар аз худ мекарданд. гап дар бораи кадом усул мерафт? чӣ хел дарс мегузашт ӯ? бо кадом усул дарс мегузашт ки барои наврасони мактабӣ, махсусан синфҳои болоӣ бисёр маъқул буд? саволфаҳмо аст. марҳамат, як дақиқа вақт фикр кунед. афри амрикоӣ дигар усули истифода мебард. мумкин пула ягон усула истифода мебурдааст. ҳамчу мақсад пула ҳамчун аёният оварда мефаҳмудааст, ҳамчун мисол карда. фақат пул буда наметавон мешавад. мумкин ки аммо ба хона нагон туфол ягон чиро шо. чунки дар хориҷ арифметика фаҳмидагӣ? элементар. ментали чӣ мешавад? чӣ? Ментал не. арифметика зеҳнӣ мешавад. зеҳнӣ кати. усули наве ки ҳамон вақта истифода мебурд. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марҳамат, сардори даста, кӣ ба савол ҷавоб медиҳад? ба ин савол шаҳрёр назиров ҷавоб медиҳад. марҳамат, шаҳрёр. ба як ҷавобиёни қавнӣ омадем ва фикр мекунем ки ҳамон усули ментал наёе ки зеҳнӣ мебошад ки имрӯз бисёр истифода бурда мешавад, хусусан дар арифметика. дар арифметика на, ин медонед як усули бисёр аҷоиб аст ки мо масалан як чанд нафаре дорем ҳоло ки агар дониши математикӣ медоштанд, метавонистанд ки бо ҳамин усул дарс гузаранд. ёддост мешавам ки инҷо дар бораи яке аз минтақаҳои наздики Вашингтон меравад ва ин муаллими афроамрикоӣ аст ва аз математика дарс медод. дарсоша на мисли муаллимони дигар мегузашт, балки камакак ғайриоддӣ, фарқкунанда мегузашт. аммо барои наврасон бисёр маъқул аст. бисёр маъқул буд ва наврасон ба ин усул таваҷҷӯҳ доштанд. хуб, ва иҷоба қабул кунем? яъне математикаи зеҳнӣ, ментальная математика, арифметика, ҳамин тавр? чӣ ба ёдатон омад боз? ин ҷавоба қабул мекунем, ҳамин тавр? хуб, ин ҷавобро қабул мекунем. бояд гӯям ки ин ҷавоби дуруст нест. ман гуфтам ки он муаллим афроамрикоӣ буд. чӣ ба ёдатон меояд? ҳаман як равияи миёни афроамрикоиҳо бисёр маҳбуб ки ҳоле дар кишвари мо ҳам баъзе ҷонибдорона доранд.
баъзеҳо ҳамон чиро мехонанд чи аст? Чи аст? шояд реп бошад. баландтар гӯем. Реп астин албатта. муаллим бо усули реп дарсҳои математикаро мегузашт ва масалан мо ҳам як чанд намегуна репере дорем ки агар дониши математикӣ доштанд шояд ки онҳоро хонандагони мактаб гӯш мекарданд. яъне аз ин усул истифода бурда ба маънои он ки ҷавонон оли ба ин чиз бартарӣ медиҳанд, шояд гӯш мекунанд, намедонам маъқул аст барои онҳо ва ина гирифтанд бо дарсҳо тавъам карданд, яъне ки аз ин манфиат мебардоранд ва бо ҳамин усул дарсҳоро мегузаштааст. саволи рақами 10 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. тасаввур кунед ки наздикии Париж, дурусттараш Аньере, дар наздикии яке аз кӯпрукҳо баъзе як ҷое ҳаст ки баъзе навиштаҳоро дар он ҷо хондан мумкин аст. масалан навиштаҳои бемислу монанд, ширинак, фаромӯшнашаванда, аҷоибот, якаву ягона, ҳамин гуна навиштаҳоро он ҷо дидан мумкин аст. хуб ва нависанда Александр Купринам дар ин бора навиштааст ки шумо агар аз ҳамон ҷо мегузаред ин навиштаҳоро метавонед ки бихонед. хуб ва дар ҳамин мавзӯъ асарҳои машҳур ҳам ҳаст, як китоби машҳур ҳам ҳаст ва як филми бисёр машҳур ҳам ба навор гирифта шудааст. шумо гӯед ки он навиштаҳо дар куҷо ҳастанд? дар куҷо дидан мумкин аст ҳамон навиштаҳоро? марҳамат, як дақиқа вақт фикр кунед. дар ҳамчун навишта буд ҳар кас дашт менависа девори ишқ метумая. як кас ҳам сурат гирифта равон карда буд як бор девори ишқ шояд девори ишқ бошад. дар девори ҳаст ки ҳар кас барои дӯст дар девор бале девори ишқ аст. агар девор дабошад аз ҷавоб ҳам хи расбида будам як кӯпрук дига аст ки дар наздики қулф ҳам хасият кард, қулф мекунам, он калича дар рӯи об мепартоям. این نوشتگی شیرینه نگاه می‌بینی نوشتگیشو هر می‌بینی کس برای دلداده شده چیزی می‌نویسد اونجا قد بگذاشتم باشه. دیوار دیوار ها دیوار نموش دیوار در دیوار می‌نویسن. اگه فکر دیگه داشته باشه نه فکر ما نیست. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марҳамат, сардори даста, кӣ ба савол ҷавоб медиҳад? хулоса омад ки ба ин савол Абдуқодир Ҷобиров ҷавоб медиҳад. марҳамат. من فکر میکنم که این دیوار یک دیواری هست که هر کس برای دل دادهش چیزی اونجا می‌نویسد و این دیوار عشق است. хуб, гуфтем ки дар бораи он ҳатто китобам навиштаанд. агар ман номи муаллифа пешниҳод кунам, шумо шояд меёбед. Стивен Кинг. ин як ҷоест ки хуб мардум ба он ҷо ҳар рӯзам нараванд. ин нависанда аз назди он гузашта ва ба ҳамин навиштаҳо аҳамият додааст ва як филмам дар ин бора ҳаст ва як китобам ҳаст. хуб, Стивен Кинг гуфтем, умедворам ки ба ёдатон меояд. ягон чӣ ба ёдатон наомад? ҳамин ҷавобе ки пештар буд, ино мо қабул мекунем ҳамчун девори ишқ, девори муҳаббат ва бояд гӯям ки ҳамин ҷавоби дуруст набуд. ҷавоби дуруст набуд ин чиз. хуб, асари Стивен Кинг ин гӯристон барои ҷонварони хонагӣ буд. Кладбище домашних любимцев.
ва ин ҷо гӯристони ҳайвоноти хонагӣ буд ки мардум барои ҳайвоноти хонагишон лавҳа мегузоштанд, санг мегузоштанд ва менавиштанд онҷо якаву ягонаи ман номаша менавиштанд ва чизҳои дигара. саволи рақами 8 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. баъд як бозии футбол миёни Порту ва Алегри, ин тимҳои футболи Бразилия аст. хуб, мардум тамошобинон якбора ба майдон мерезанд ва аз пушти довар медаванд. довар низ аз ҳарос, аз тарс ворид мешавад ба ҳамон нуқтае ки доварон онҷо мешинанд, дарро мебандад. аммо мардум дарро мешикананд, ворид мешаванд ба он толоре ки доварон, ҷои нишасти доварон буд ва давомаш чӣ мешавад? Чӣ мехостанд онҳо аз довар? ёдрас мешавем ки ин ҳодиса аввали солҳои 60 буд дар бозии футболи Порту ва Алегри, тимҳои Бразилия, ва воқеан ҳам ин ҳолат бо довар рух дода буд. вақте ки мебинанд ки мардум ҷониби ӯ медаванд, аз тарс мегурезад, меояд ҳамон ҷое ки барои доварон ҷудо шудааст, ҳамон утоқ ворид мешавад, дара мебандад ва мардуми хеле зиёд ки ӯро таъқиб мекарданд, аз пушташ меомаданд, дара мешикананд, ворид мешаванд ва чӣ мехостанд онҳо аз довар? чӣ шуд давомаш? маромад, як дақиқа вақт фикр кунед. аз довар чӣ хостанд? қоидаҳои гузаре ки Ай, иҷро кардан. хурсанд шуда хурсанд бошанд. мумкин бале чикоямон команда будан мехостам ва мумкин ки хеле осмон шуд доварам мумкин чай кардан. Ташаккур мекунам. ёдшонаша ёки ягон кори хато кардаги будаи довар ва ё мехостаги довар ягон эҳтимолият дорад кори хато кардан шуд. хатои карда ки ба маърифати дигар команда дигар даста шудааст. Ин даста бозии буридагӣ аст. мумкин аст. барои минадорӣ кардан қаҳрамони бозӣ мумкин шуд. اینجا منطقه برای ممکن تشکر барои минадорӣ кардан хатои кар аст ки ба маърифати اساسا دارا فکر میکنه که برای барои ҳамла гӯё ки омад همچون از کاری راضی نباشند برای تشکری همین як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. сардори даста ки ба савол ҷавоб медиҳад? дастаи мо ба хулосае омад ки ба ин савол муловаси Каримов ҷавоб медиҳад. маромад. мо аъзоёни даста ба чунин хулоса омадем ки шояд мардуми ба майдон зада даромада ва доварро то хонаи доварон яъне дунболагирӣ карда шояд мехостанд ба довар изҳори ташаккурӣ баён кунанд. ташаккур гӯянд шояд ҳамин ва барои ҳамин дарро шикастанд. хел бале шояд ҳамин тавр бошад. аз хурсандӣ хуб, бешӯхӣ мекунед шумо ин ҷавоба қабул кунем? Кар шикастан набояд бошад. ҳамин тавр? довар аз довар минадорӣ минадорӣ кардан мумкин хуб, ташаккургӯё минадорӣ аз охирон довар варианти мо ҳамин минадорӣ баён кардан ба довар. ба довар минатдорӣ баён кардам. хуб, ман ҷавоби ғайриоддии шуморо қабул мекунам ва бояд гӯям ки анами ҷавоби ғайриоддии шумо ҷавоби комилан дуруст аст. воқеан ӯ довар бечора намедонист ки ин мухлисони кадом тиманд. ӯ довари бечора чӣ медонад ки барояш изҳори ташаккур кардани ҳастанд? вақте ки ҷонибаш медаванд ӯ мегурезад, фикр мекунад ки ӯро мезананд ва ворид мешавад ба утоқ ва баъди камакак бо зур дара тела кардан мешикананд ва ворид мешаванд, ба ӯ изҳори минатдорӣ мекунанд барои як доварии бисёр хубаш.
саволи рақами 4 таваҷҷӯҳ мекунем ба савол. соли 2011 соли 2011 дар миср як духтарчае ба дунё омад ва волидонаш ба хулоса омаданд ки барои як номи тамоман ғайриоддӣ гузоранд. вале ин ном ба ин ҳад ғайриоддӣ ва барои мо ноошно нест, барои мо шинос аст ин ном. шумо гӯед ки он духтарча чӣ ном дошт? чӣ ном гузоштанд ба он духтарча? ин гуна ҳодисаҳо хеле зиёд аст. Масалан, барои мисол чанд сол пештар як муҳоҷирон аз яке аз кишварҳои ховари миёна, агар хато накунам, вақте гуреза шуда рафта буданд Олмон, духтарчашона Ангела Меркел номгузорӣ карданд, ба хотире ки замони канцлер будани ӯ иҷозати вуруд ба он кишвар пайдо карданд, онҷо зиндагӣ карданд, кор карданд ва ҳамин тавр хостанд ки ба канцлери Олмон изҳори сипос кунанд. Яъне номи духтарчашона Ангела Меркел гузоштанд. хуб, мисли ин соли 2011 дар худи Миср ҳам як духтарча таваллуд шуд ва волидонаш барои ӯ як номи аҷоиб гузоштанд. ёдрас мешавам ки ин ном барои мо ҳоло номи намедонам ғайриоддӣ нест, як номи маъмулӣ аст. мо ин нома медонем. аммо ин волидон гирифтанд ба духтарчаашон ҳамин нома гузоштанд. хуб, марамад як дақиқа вақт доред фикр кунед. чӣ ном гузоштанд? президенті کی بود؟ این موافق نبود. این نام در مرد هم بوده میتونه دخترچه داخل موافق عجیبه نتیجه کو نه بعد 2004 خواندم به سال 2000 کلیوپاترا خواندی نداره باش. اگر نیاد موقعیت وجود نباشد، فکر نداشته باشه، کلیوپاترا است. چون کلیوپاترا با میسر خواندی داره. دیدم دسته که اینجا کلیوژه میگه کلیوژش همین بود که مقصد او یک سوریایی دیگه نمیشد رنجی عمل کرد. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд, Марамад сардори даста ки ба савол ҷавоб медиҳад? ин волидон аз Миср соли 2011 чӣ ном гузоштанд ба духтарчаашон ки дар сархати хабарҳо пайдо шуд? ҳама дар бораи он суҳбат мекарданд. چی خیلی گفتید که انگلا مرکل نام گذاشتن و به آلمان علاقه‌مندی دارد. فکر کردیم که این همون کلیوپاترا باشد، چون که کلیوپاترا نام گذاشتند. شاید و از مصر باشند و اکنون مردمی مصر خیلی کم نام میگذاشتند کلیوپاترا و برای همین در سرخط خبرها پیدا شد، نه؟ بله. کلیوپاترا. خوب، البته این جواب شما را ما قبول میکنیم. کلیوپاترا. البته اونا نمیتونستن که دخترشون فیسبوک نام کنن مثلا، این طور نمیشد. هم خیلی نیست؟ اما عجیب همین است که اونا دخترشون فیسبوک نام کرده بودن. جواب درست همین بود و جواب شما نادرست است. خوب، به هر صورت امیدوارم که بازیتون جالب بود. یادرس میشم بیننده‌های عزیز که این تیم نام داشت دانشور و بازی ما تا حساب 6 دوام میکند و 6 بر 3 و در بازی یکم 3 جواب درست داشتن این الکای غلبه است. به خاطر اینکه تیمایی که بار اول اشتراک میکنند و حتی در یک موسم بعضی تیم‌های ما داریم که در موسم پورا اشتراک میکنند و یگان وقت 3 جواب درست نداشتند. خلاصه با هر سبب این گونه حساب خیلی کم در بازی ما پیدا میشد. ولی به هر صورت ما شما را تبریک میگم برای وارد شدن به یک شاهرای بزرگ. امیدوارم که در این موسم همراه ما هستین و هر تیم 10-12 بازی انجام میدهد، یعنی از این زیادتر حتی شاید، وابسته به آن که گروه ها چقدر جمع میشوند. و حالی ما موسم کشاده نگاه داشتیم و حالی هم گروه ها پیوست شده ایستادن و من در انجام برنامه باز یک بار دیگر بر رهبریت مؤسسه‌های تعلیمی، وزارت ها، اداره ها، کارگاه ها صمیمانه اظهار سپاس میکنم که واقعا هم گروه ها را تشکیل میکنند و الکای آنها با
сафина муроҷиат карданд барои иштирок дар ҳамин бозӣ. мо бозиро махсус баъди соати 5 мегузорем, баъди соати 17 дурусттараш, то барои оное ки кор мекунанд бисёр мувофиқ бошад. Ва ман бисёр мехоҳам ки ин клуби мо, маҳфили мо як ҷои дидорбинӣ, як ҷои вохӯрӣ, як ҷои табодули андеша, як ҷои табодули таҷриба, як ҷои суҳбатҳои ҷолиб ва ба манфиат бошад ва як ҷои гирифтани дониш ва маълумот. умедворам ки мо ба ин мақсад хоҳем расид. ташаккури самимона ба муаллифони саволҳо. шумо почтаи электронии моро дар экранҳои худ мебинед ва метавонед ки ба ин почта саволҳои худро бо навиштани манбаъ, маълумоти иловагӣ ва пайвандҳо ё лангарҳо ё силкаҳо барои мо бифиристед. баъди санҷиш албатта саволҳои шумо дар эфир садо медиҳанд. ташаккур ба тиби донишвар, ташаккур ба бинандаҳои азиз. ба шумо Субҳон Ҷалилов будам. То барномаи дигар комёбу муваффақ бошед.